салом дӯстони азизу арҷуманд. Видеое дидам, ки дар он муаззин матни азонро дигаргуна мехонд ва сабаби ин ҳам коронавирус будааст. Бисёриҳо сару садоҳои гуногун бароварданд. Ин кор дар кадом аз шаҳри Арабистон рух додааст? Биёед гӯш мекунем, ки ба азон чӣ гуна тағйирот илова шудааст ва баъдан бо шумо баррасӣ мекунем, ки чаро ва барои чӣ ин корро карданд. дар ин видеои кӯтоҳ шунида мешавад, ки азонгӯй ба ҷои ҳайя алассолаҳ мегӯяд, ки ассалату фи буютикум, яъне ба ҷое ки бигӯяд биёед ба сӯи намоз, мегӯяд, ки намозро дар хона бихонед. ин маънои онро дорад, ки ба дигарон зарар нарасад. Метавонед ором шавед. Ягон ҷой бадаш нест, чунки дар ҳадиси Ибн Аббос чунин омадааст: рӯзе буд, ки дар кӯчаҳо аз сабаби ифлосию лою чанге, ки ба мардум зарар дошт, Ибн Аббос, худованд аз ӯ розӣ бошад, ба мардум мавъизае кард. ва вақте ки муаззин азонро то ба ҳайя алассолаҳ овард, ба ӯ гуфт то бигӯяд, ки ассалату фи буютикум, яъне намоз дар хонаҳои худ адо кунед. вақте ки мардум ба якдигар нигоҳ карданд, гуфт: инро шахсе баён кардааст, ки аз ҳамаи мо донотар аст, яъне Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. ин ҳадисро Ибн Аббос, Албухорӣ, Абу Довуд ва Ибн Маҷҷаҳ нақл карданд. маъни ҳамаш як аст. аз ин меборад, ки ислом дини осон аст ва ба мардум вазнинӣ намеорад. барои паҳн нашудани ин вируси маргбор ин кор ба фоидаи муъминон мешавад, чунки паёмбар худаш низ фармудааст: куҷое ки вабо бошад, ба он ҷо наравед ва аз он ҷо ҳам набароед, то ба дигарон паҳн нашавад. ва боз гуфт: касоне ки ин гуфтаҳоро иҷро мекунанд, дар ҳолати марг ҳисоби шаҳидро мегиранд. бародарон, агар фикре дошта бошед оиди суханҳои дар боло зикршуда, пас ҳатман дар зери видео нависед, то мо бидонем имрӯза умматони паёмбар чӣ фикр мекунанд. хайр дӯстони азиз, бо шумо буд шӯҳрат ва суханоне ки дар видео шунидед аз ман нест. инҳо гуфтаҳои паёмбари ислом аст. худованд ҳамаи муъминонро дар паноҳаш нигаҳбон бошад. хайр. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.